салом тамошобинони азиз, меҳмони имрӯзаи барномаи мо яке аз чеҳраҳои дурахшони шабакаи иҷтимоии Инстаграм, блогери машҳур, ҳунарпешаи филми асосии Хусури ман Гулноза Хоҷаева. Шуморо ба барнома хушомадед мегӯем. ташаккури зиёд. Аввал мехоҳам саломи худро ба тамошобинони сомонаи Оилатиҷӣ ва тамоми мухлисони филми Хусури ман бирасонам. Ташаккур ки маро қадр кардеду ба барнома даъват кардед. Сараввал аз номи худ, аз номи кулли обуначиёни сомонаи Оилатиҷӣ шуморо ба соли нави мелодӣ табрик менамоем. Ташаккури зиёд. барномаи мо дар ҳамкорӣ бо толори мебели Буриф сабт гардида шудааст. Шумо метавонед дар ин ҷо биёед беҳтарин мебелҳоро харидорӣ карда бошед бо тахфифҳои калон. Чун дар арафаи соли нави мелодӣ қарор дорем, соле ки сипарӣ шудааст, барои шумо чӣ гуна сол буд? Чӣ дастовардҳо доштед? Чӣ бурд, чӣ бохт буд? тӯли 1 сол мешавад ки ман дар филми Хусури ман дар нақши асосӣ бозӣ мекунам. гӯем ки ин филм, ин нақш як такони бузурге буд барои беҳтар гардидани сатҳи зиндагии ман. Умуман як рӯзи Гулноза Хоҷаева чӣ гуна мегузарад? Роста бигӯм ё дурӯғ? Росташ. хуб сарай хоб мехезем. Агар ягон сабт дошта бошам, ҳатман ба ороишгоҳ меравам. Агар реклама бошад реклама, баъд баҳористон кор. Субҳгоҳ соати чанд аз хоб мехезед? агар кор дошта бошам, ҳатмӣ бошад соати 6 субҳ. Агар кор надошта бошам, дертарак. Соати чанд тақрибан? 9-10. чун чанд моҳ қабл дар филм сабти аросӣ доштед ва ҳангоме ки пеш аз филм сабт шудан зиёд нафарон дар шабакаи иҷтимоии Инстаграм аз тӯи худатон сторис кардан. Ин барои хайп қапидан буд ё барои хайп буд ё барои чӣ буд? чунки дар он лаҳзаҳо ман наметавонистам ки аксро пурраашро гузорам, чунки ҳама мефаҳмид ки дар филм ман бо кӣ хонадор шудам. Ба ин хотир хостам каме обуначиёни саҳифаи ман ба фикр фурӯ раванд, зиёдиҳо бовар кардан, аз ҷумла худатонам қадар иншоаллоҳ сарои кардед. Табрикот, ташаккур. вале ин арӯсӣ дар филм буд. Ман баъд аз оне ки чанд сторисҳои шуморо дидам ки дӯстои наздикатон табрик кардам, ман аз он ҷумла табрик кардам. шумо дарҳол сар кардед хабар баровардан ки чаро дӯстои наздики Гулноза Хоҷаева дар тӯяш набуд. чун дар филм бо Эмин оиладор шудӣ, ба Сангалӣ хиёнат кардӣ ва ҳамин образ каме туро мухлисон бад ҳам дидан. Дар ягон кӯча ё ягон ҷо ҳамин гуна ҳодиса бархурд шуд ки аз пишти ҳамин бо ту муносибати бад карда бошад ё гапе гуфта бошад? муносибати бад то ҳол ман надидаму, лекин гап меган ҳама вақт хиёнаткор бечораи Сангалира оғилша холӣ кардию рафтӣ бачаи боя гирифтӣ. ҳама дилсӯзишон дар Сангалия. барои ҳамин кам нимая хай мухлисакон кам тарак бадида. дар нақши Зайнаб чӯ бозӣ мекунӣ? Ягон лаҳзаи ҳамон нақшҳоро дар зиндагии хеш мебинӣ? албатта, чун дар зиндагии имрӯзаам низ ҳар он чӣ ки мешавад дар охир ба қавли ваё коса дар сари ман мешкана охиронда. ҳамон лаҳзае ки аз ҳама зиёд ба ислоҳ хайп шуд, лаҳзае ки Сангалӣ меояд дар пеши аросу домод рақс мекунад ва ӯро медоранд латукуб мекунанд. ҳамин сценаро шумо огаҳ будед ки дар филми ӯзбекӣ низ ҳамин нақш ҳаст? дар рилсо дидам, вале ман филми ӯзбекиро тамошо кардагӣ нестам. хай шабоҳат доштем ба якдигар. дига ҳеҷ гуфта наметавонам. ҳамон гирия ки дар пеши Сангалӣ кардед дар ҳақиқатан буд ё чӣ гуна ҳамон лаҳзаҳо шуд? шумо як бор хутона дар ҷои ман мондена, як нафаре ки тӯли чанд сол дӯст медорен, лекин ҳеҷ кас намедона. мехоҳӣ ки қатъиё оила барпо кунӣ, мисол зиндагии ором дошта бошӣ, вале мутаассифона падарам ки розӣ нашуд, ман маҷбурӣ ба бачаи худписанди бой хонадор шудам. бисёр сахта. ира зиёди мухлисон дарк кардан ва зиёдиҳо барои Сангалӣ ашк резондан. то ҳол дар раҳрӯ маро мебинанд, мегӯянд мо айнан ранги қиссаи ту доштем. мегӯянд ман хурсанд мешавам ки филми мо барои тамошобинон писанд меоянд ва ҳар ҳафта интизор мешаванд ки кай серияи нав мебарояд. дар ҳамон филме ки нақши шуморо бозӣ кардааст устоди азиз Насреддин, шумо зиёд сторис мекунед ки падарҷон ҳангоми ҳамин филм нақш офаридан шумо ягон меҳре нисбати ҳамон нафар пайдо кардед, ҳамчун меҳри падарона? ман ҳатто дар саҳифаи худ пост кардаги ҳастам ки ҳарчанд ки дар
филм дар нақш падарам ҳастед, вале ман шуморо ба мисли падари ҳақиқӣ дӯст медорам, чунки як бор духтарҷон мегӯяд, 10 бор духтарҷон айдашон мебурад. Зайнабҷон хеле ки Зайнабҷон чой дам кун берун аз сёмка. Барои ма сидқан падарам Ҳайталиро дӯст медорам. ба ҷуз филми Хусури ман дар ягон филми дигар нақш намеофаридӣ ва надидем ки то ҳол нақш офарида бошӣ, танҳо дар чанд роли ко. ин ягон шартнома бо Набиҷон Пирматов аст ки то тамом шудани филми Хусури ман нақш намеофарӣ ё ягон пешниҳод нашудааст? То имрӯз пешниҳодҳо зиёд шудааст дар нақшҳои асосии филмҳо, вале аз сабабе ки ман шартнома дорам бо филми Хусури ман, наметавонам дар дигар нақшҳои асосӣ нақш бозӣ кунам. ба фикри шумо сарояндаҳо барои хайп шудани клипашон шуморо дар нақши асосӣ даъват мекунанд ё чӣ гуна умуман барои дар клип нақш офарӣ кардан ту барои сарояндагони маҳбубро интихоб мекунӣ ё вобаста ба маблағе ки пешниҳод мекунанд? Мироншо, як чиз аст ки агар ман танҳо дар сарояндаҳои машҳур дар клипашон нақш офарӣ кунам, пас дигаронро ки дастгир мекунад? Моям намешнохтанд ҳеҷ кас. Барои ҳамин ман одам ҷудо намекунам. ҳар касе ки мара таклиф мекунад вобаста ба сценарияшон аст, сценарияшон ки писанд омад ба талабҳо ҷавобгӯ бошад, албатта дилхоҳ сарояндада ман нақш офарӣ мекунам. ҳоло ҳам дар телевизиони Баҳористон кор мекунӣ. Чанд барнома дорӣ? Чӣ гуна барномаҳоро пеш мебарӣ? Дар телевизиони Баҳористон аллакай тӯли 9 сол мешавад ки кор ва фаъолият мекунам. аз аввали соли корӣ дар барномаи фарҳангию фароғатии 1 соат кор мекардам. То ҳол ин барнома ҳаст, чунки тамошобинони зиёд дорад барномаи 1 соат ва барномаи Алифбои роҳ ки ҳамин соли ҷорӣ ба роҳ мондем. бо дорем бахшҳои чистон, бахши хӯриш, хулас зиёданд. Чанд мухлисони ту пурсош на ки маслан Гулноза то ҳадде ҳам бошад машҳур аст, дар байни мардум маҳбубият дорад. ин чиз боис намегардад ки аз телевизион равад, чун шахсоне ки аллакай даромади хуби кори доранд ва аз берун барои маблағе ки дар телевизион медиҳад кор намекунанд? ман дар телевизион ба хотири маошаш кор намекунам. ҳама медонад ки телевизион маоши баланд надорад, вале ман касбамро сидқан дӯст медорам, чунки ман дар ҳамин самти телевизион худамро пайдо кардам ва то имрӯз ки ба ҳар чизе расидам, маҳз телевизион сабаб гаштааст. салом хоҳарҷон, ҳавохӯрӣ баромаде? бале апаҷон, зиқ шудам, барои ҳамин баромадам. биё ҳардиямон ба тӯй меравем, рақс мекунем, хурсандӣ мекунем, зиқиятро мебарорӣ? шумо бемалол рафтан гиранд апаҷон, ман намеравам. барои чӣ намеравӣ? дар дастонам доғҳои сафед пайдо шудаанд, шарм медорам. хез хоҳарҷон, ҳамроҳи ман ба маркази тиббии чинӣ меравем. дар он ҷо туро табобат карда зуд шифо меёбӣ. кам нестанд нафароне ки аз бемории сафедшавии пӯст азият мекашанд. аксари онҳо бар ин ақиданд ки ҳеҷ гоҳ табобат намеёбанд, вале ин ақида нодуруст аст. дар маркази ташхисию табобатии чинӣ табибони баланд ихтисос бемороне ки аз бемории сафедшавии пӯст азият мекашанд муоина ва муолиҷа намуда шуморо аз ин беморӣ дур мекунанд. ҳамчунин дар марказ барои нафароне ки аз мондашавии асаб, чораи стунмора, осехандрози гардан ва миён, бемориҳои пӯст, витилиго, псориаз ва экзема азият мекашанд, табобат бо усулҳои муосир роҳандозӣ шуда, табобат низ ҷавобгӯ ба талаботи тибби муосир сурат мегирад. агар шумо ё ягон пайвандонатон аз ин бемориҳо ранҷ мекашад, ба маркази мо муроҷиат намуда натиҷаи дилхоҳро ба даст меоред. раҳмат барои тавсиятон апаҷон. ба шарофати табибони маркази тиббии чинӣ ман комилан сиҳат шудам. суроға шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, кӯчаи деҳотӣ 50 назди диагностика. телефон 88 111 14 41. тибби чинӣ ба тамоми дардҳои шумо давом мебахшад. зиёд нафарон мехоҳанд бо Гулноза Хоҷаева оиладор шаванд. Гулноза Хоҷаева дар байни ин қадар то ҳол марди зиндагии худро пайдо накардааст? Не, рости то ҳол ман дар робитаи ишқӣ нестам. Зиндагӣ бозича нест, бояд барои зиндагӣ кардан омода бошам, чунки хизмати хусурхушто манро ба ҷо овардан дар кор. аз ҷумла мехоҳам ки яке аз ҳама модарон беҳтаринанд, вале мехоҳам барои фарзандонам модари беҳтарин шавам. ба интихоби домод ба чӣ нигоҳ мекунӣ?
нафаре ки худаш бошад, аз худаш як нафари дигар насозад. ҳеҷ вақт дар ҷустуҷӯи идеали нафар нестам. Барои идеалиро кофтан бояд аввал худам идеалӣ бошам. чун дар арафаи соли милодӣ ҳастем, мехоҳем барои мухлисони мо як шеъри хубе қироат кунӣ, чун дар шабакаҳои иҷтимоӣ низ зиёд шеърие ки ту қироат мекунӣ барои мухлисон писанд меояд. Барои мухлисони мо ҳам мехоҳем як шеъри хубе қироат карда бошӣ. хуб бошад, мехоҳам барои зиёди нафарон, аз ҷумла барои духтарон мехоҳам ки намунаи ибрат бошам, аз он ҷиҳат ки новобаста аз пастию баландиҳои зиндагӣ ҳамаи шумо метавонед ки дар рӯи почаи худтон истеду ба меҳнати ҳалол зиндагитонро пеш баред. Зиндагиро дӯст дорам, ҳам саҳар, ҳам шоми тор, гоҳ ханда, гоҳ шодӣ, гоҳ ашки шашқатор. ман шикоят бар касе ҳаргиз надорам дар ҷаҳон. зиндагӣ бо созу сӯзаш тӯҳфаи парвардигор. ташаккури зиёд ки тӯли ин қадар вақту соат моро ҳамроҳӣ кардед. соли нави милодии якояки шумо муборак бошад. бигзор ки ҳамеша дар хонадони шумо шодӣ, хурсандӣ, аз ҳама муҳим саломатии шумо аст барои мо. ташаккур ки бо мо ҳастед. бори дигар соли нави милодӣ ба ҳамаи шумо муборак бошад. ҳам ба тамошобинони сомонаи Оила Тиҷӣ ва ҳам ба мухлисони филми Хусури ман. ташаккури зиёд Гулнодаҷон ки даъвати моро рад накардӣ, омадӣ ба барномаи мо дар ин вақти пурқимати хешро дариқ надоштӣ. дар солҳои оянда ба ту бурдбориҳо таманно дорем. бигзор ҳамеша дар лабонат ханда ҳувайда бошад. ташаккури зиёд, чун ман ҳеҷ вақт наметавонам даъвати шуморо рад кунам. аз аввале ки ман нахуст қадамҳои худро дар роҳи санъат гузоштам, шумо бо мо будед. ташаккур.